39 нафар устодону кормандони донишгоҳи миллии тоҷикистон соҳиби хона шуданд. дар ин бора сомонаи ҳамин донишгоҳ навиштааст. бино ба навиштаи манбаъ, дар доираи иқдомҳои раҳбарияти давлат бо иштироки намояндагони сохторҳои марбута, хобгоҳи номери 7 донишгоҳи миллии тоҷикистон, ки дар кӯчаи Нахимов 67/7 шаҳри Душанбе ҷойгир аст, баъд аз таъмири умумӣ барои 39 нафар омӯзгор ва кормандони ҷавони донишгоҳ ҳамчун манзили истиқоматии хизматӣ супорида шуд. гуфта мешавад, ки ин иқдом дар арафаи таҷлили рӯзи ваҳдати миллӣ, ки ҳамасола 27 июн баргузор мегардад, сурат гирифта ба фарзандони онҳо низ тӯҳфаҳои ҷашнӣ супорида шудааст. манзилҳои истиқоматии онҳо бо баъзе таҷҳизоти муҳими рӯзгор таъмин карда шуд, омадааст дар хабарнома. ёдовар мешавем, ки донишгоҳи миллӣ дорои 8 хобгоҳ буда, аз он 3 хобгоҳ, хобгоҳи номери 1, 2 ва 7 ба омӯзгорону кормандон, яке ба аспирантон, яъне хобгоҳи 4 ва хобгоҳи номери 3 бошад барои гузарондани машғулиятҳои дарсии факултети тиббӣ пешбинӣ гардида, хобгоҳи номери 5, 6 ва 8 барои донишҷӯён муайян шудааст. расо 1 сол қабл низ дар хобгоҳи номери 1 донишгоҳ барои 39 нафар корманду омӯзгор манзили истиқоматӣ ҷудо гардида буд. дар давоми танҳо 2 сол қариб 80 нафар устодону кормандони донишгоҳ соҳиби манзил шуданд, ки дар таърихи донишгоҳ рухдоди камназир аст. душанбе пресс-тиҷӣ